салом ба кулли тамошобинони шабакаи мо. намоиши навбатии аз сомонаи телевизиони Баҳористонро манзури шумо мегардонем. боз як ҳафтаи дигар паси сар шуд ва дар ҳафтаи нав мо ба шумо барору комёбиҳо орзумандем. чун ҳар вақта мо дар ин намоиш ба мактубу дархостҳои шумо посух гуфта аз навигариҳои сомонаву шабака ба шумо маълумот медиҳем. намоиши имрӯзаро мехостем аз барномаи ману модарам ки мавсими дуюми худро оғоз намуд сухан гӯем. бояд гуфт ки пас аз ҷамъбаст набудани мавсими якуми намоиши ману модарам зиёд нафарон ба мо занг мезаданду мактубҳо навиштанд ва пурсон мешуданд ки мавсими дуюми ин лоиҳа кай оғоз мегардад. инак тамошобинони азиз, мавсими дуюми ин барнома оғоз гардид ва шумораи аввали он низ аллакай пешкаши мову шумо гашт. намоиши ману модарам барномаи фароғатӣ буда. дар он модарон бо фарзандонашон иштирок мекунанд. дар ин намоиш ба модарон ва фарзандонашон дар алоҳидагӣ якхела саволҳо пешниҳод мегардад ва дар охир дуруст ё нодуруст будани ҷавобҳо муқоиса мешаванд. намоиши мазкур дар як моҳ 2 маротиба омодаи пахш мешавад. масъулини барнома 12 шумораи онро таҳия намуда мавсими аввалро ҷамъбаст намуданд. инак мавсими дуюми он оғоз гардид ва ҳафтаи гузашта рӯзи ҷумъа шумораи аввали он низ пешкаши мову шумо гашт. такрори барномаро бошад шумо метавонед рӯзи 15 январ аз шабакаи мо тамошо кунед. ҳамчунин барномаи ману модарамро мо дар сомонаи худ cw.tvb.tg ҷой намудаем ки шумо метавонед дилховақт ба он ворид шуда тамошо кунед. кадом намуди гулро меписандад? гули садбаргро. фарзанди шумо кадом фаслро бештар дӯст медорад? фасли тобистонро дӯст медорад. барои чӣ маҳз ҳамин фаслро? барои обозӣ кардан. агар шумо бо фарзандатон хоҳиши дар ин барнома иштирок карданро дошта бошед, пас метавонед ба суроғаи мо кӯчаи шеро 31 телевизиони Баҳористон муроҷиат намоед ва ё бо рақамҳои 908 85 38 48 занг занед. намоишамонро давом медиҳем. тавре дар намоиши гузаштаи худ қайд карда гузаштем. дар шумораи навбатӣ бо ҳам меёбем масъулини намоиш иштирокчиёни фаъолу кунҷкобро ки дар давоми сол фаъол буданду бештари холҳоро ба даст овардан даъват намуд. иштирокчиён ба 4 гурӯҳ тақсим шуда байни ҳам қувва озмоӣ намуданд. бо ҳамин тайягарони барнома мавсими соли 2020-ро ҷамъбаст намуданд. акнун бошад барномаи бо ҳам меёбем мавсими навро оғоз менамояд ва нафароне ки хоҳиши дар ин барнома иштирок карданро доранд даъват мекунад. дар намоиши бо ҳам меёбем хонандагоне иштирок менамоянд ки доираи донишашон аз барномаи мактабӣ фарохтар аст. дар ин барнома кӯдакону наврасони аз 9 то 14 сола иштирок карда метавонанд. барандаи намоиш робот мебошад ва вай ба иштирокчиён савол медиҳад. дигар муваффақияти самти кор дар он аст ки таҳиягарон пеш аз сабт кӯдаконро аз санҷиш мегузаронанд ва нафароне ки дар ҳақиқат дониши кофӣ доранд дар намоиш иштирок менамоянд. кӯдаконе ки хоҳиши дар намоиш иштирок карданро доранду донишашон хуб нест, номнавис гардида тӯли чанд муддат омодагӣ мебинанд. баъди гузаштан аз санҷиш онҳо дар барнома иштирок менамоянд. ин равиш низ сабаб мегардад ки хонандагон дар баробари мактаб дар телевизион низ аз пайи илму дониш шаванд. агар шумо хоҳиши дар ин намоиш иштирок карданро дошта бошед, пас метавонед ба суроғаи мо кӯчаи шероз 31 телевизиони Баҳористон омада худро номнавис кунед ва ё ба рақамҳои 934 00 9956 занг занед. тамошобинони азиз, сарфа ё сариштакории нерӯи барқ ва аз харҷи беҳудаю бемавқеъ даст кашидан яке аз мавзӯъҳои муҳими ҷомеа ба шумор меравад. шабакаи мо низ ҳамарӯза дар бораи сарфаи барқ ролику намоишҳои кӯтоҳаҷми аниматсионӣ пешкаш мегардонад. боварӣ дорем ки шумо онҳоро тамошо карда аз он маслиҳатҳо истифода мебаред. ҳоло бошад ба таваҷҷӯҳи тамошобинони хурдакаки худ мерасонем ки ҳафтаи равон 2 филми тасвирии нав «Курени забег» ва «Путешествия на Луну» пешкаши мову шумо мегардад. айни замон мехоҳем дар бораи ин филмҳо каме ба шумо маълумот бидиҳем.
қаҳрамонони филми тасвирии курини забек эла ва генри мебошанд ки аз кӯдакӣ дӯстони самимӣ буданд. эла дӯстӣ бо генриро муқаддас мешуморад ва тайёр буд ки барои ӯ сирки шахсӣ кушояд. дар ин сирк ҳама чиз ғайримуқаррарӣ буд, яъне мурғҳо ба ҷои хирсон, бачаҳо ба ҷои масхарабозон, оташбозон ба ҷои рӯшноӣ баромад мекарданд. вале воқеае ба амал омад. эла рафти корҳоро назорат карда натавонист ва дар ҳаёташ дигаргуниҳои ҷиддӣ ба амал омаданд. оё эла метавонад аз санҷишҳои зиндагӣ гузашта сирки худ ё дӯстиашро бо генри нигоҳ дорад? ба ин савол дар ҷараёни тамошои филм ҷавоб гирифта метавонед. филми тасвирии «Путешествие на Луну» дар бораи Фей ҷавон, ки ҳамроҳи аҳли оилааш ба ҳарсолаи моҳ тайёрӣ дида ва барои аҳли деҳа пироги идона пухта бо ҳаяҷони калон нақли модарашро дар олиҳаи моҳ чанд мешунид, ки дорӯи ҳаёти адабиро нӯшида бо дӯстдоштааш Хаудзи ба кайҳон парида рафтааст. духтари ҷавон баъди 4 соли вафоти модараш аз нав хонадоршавии падарашро ба хонум ҷунна мебахшад. аз филм дида мешавад ки модари угаи Фей барои ӯ додари угай тӯҳфа мекунад. духтарча нақлҳои модарашро ба хотир оварда қарор медиҳад ки киштии ҳақиқии кайҳонӣ сохта рост ба моҳ парвоз кунад ва дар он ҷо бо олиҳаи афсонавӣ вохӯрад. ҳоло бошад, чун ҳар вақта маълумот аз рафти шоу барномаи озмуни Парвин. тавре дар шумораи гузаштаи худ мо гуфта будем, даври дуюми озмун давом дорад ва он аз 8 намоиш иборат аст. ҳафтаи гузашта шумораи шашуми он манзури шумо гашт ва рӯзи 17 январ шумо метавонед намоиши ҳафтуми барномаро аз шабакаи мо тамошо кунед. ҳоло бошад биёед бубинем ки киҳо дар ин барнома иштирок карданд. тавре дар намоишҳои қаблии хеш мо ба шумо хабар дода будем, даври дуюми шоу барномаи озмунии Парвин аз 8 намоиш иборат аст. 6 тои он аллакай пешкаши шумо гашт. намоиши ҳафтуми даври дуюм айни замон омодаи танзим аст. дар ин шумора низ 6 нафар дар 3 жанр назди ҳакамон баромад карданд. дар жанри вокал Муҳаммадҷон Ғоибов ва Шаҳоб Қурбонов, дар маҳорати навозиш Ойчеҳра Сангинова ва Абдунабии Абдувалӣ, дар ҳунари рақс бошад Гулдухтарон Раҷаб ва Адиба ва Нозиябону Мирзоева баромад карданд. барномаи мазкур айни замон омодаи танзим аст ва шумо метавонед онро шоми 17 январ аз шабакаи Баҳористон тамошо кунед. пас аз тамошои ҳар намоиши шоу барномаи озмунии Парвин, шумо метавонед рӯзҳои душанбе ва панҷшанбе рӯзномаи Парвинро тамошо карда аз рафти омода ва чӣ гуна таҳия шудани барномаи Парвин огаҳ шавед. ҳар шумораи рӯзнома низ дар сомона ҷо карда мешавад, ки шумо метавонед аз он низ истифода баред. тамошобинони азиз, агар шумо савол ё дархост дошта бошед, пас метавонед ба почтаи электрони мо нома sanjobak@tv.tj ба мо мактуб ирсол намоед. то барномаҳои оянда хайр.